Салом алейкум. Бачаҳои ёш. Ана. Барои шумо марҳамат. Удочка овардагем. Сифати хуб. Чиста гурӯз барои дарё тайёр кардагем. Ҳамҷо полный комплект. Як дона сатсма. Навис накунед. Номеро 999-36-36. Дар бораи ҳамин удочка марҳамат. Занг занед. Доставка мекунем. Доставкаш отдельная. Роҳитон мекунем то ҷайи дар коритон. Ай шаҳр берун бошад, то таксиётона доставка мекунем. 999-36-36. Полный рост. Ина бо як намуд дига ҳаст. Занг занед. Марҳамат. Ай 100 сомон боло. Полный сбор комплект ҳастай. Ина варианти беҳтарин. Ай қафо шавен. Сърб, кручок, ҳамаи чи ҳастай. Дарёда ози ҳами дарёда туғри кардагиай. Дарёда мегири фақат урра. Дига биқаб. Бошава занг занед. Дар бораи дига хе чизо агар нашуд рибалони президани боше, дарини папкаон будре, уҷа чанд намуд дига ҳастай. Обод бошед.